барқарор шудани дӯстии миёни тоҷикону ӯзбекон аз рӯйдодҳои муҳими тарихӣ байни ин ду халқ мебошад. ин дастоварди бузург ба тараққиёт ва рушду пешрафти соҳаҳои гуногуни ду кишвари ҳамсояву боҳамдӯст Тоҷикистон ва Ӯзбекистон таъсири худро мегузорад. имрӯз халқҳои тоҷику ӯзбек ба мисли солҳои пешин ба дидори ҳамдигар меоянду аз ҳолу аҳволашон хабардор мешаванд. ин рӯйдоди тарихӣ ба илҳоми эҷоди шоирону нависандагон низ таъсири худро гузошт. яке аз шоирони ҷавони даврони истиқлолият кӯҳзоди Фатҳулло мебошад, ки шеъреро бо номи рӯҳи ҷомиву навоӣ шод шуд манзури дӯстдорони шеъру шоирӣ намудааст. ӯ аз шодию нишоти халқҳои тоҷику ӯзбек рӯҳбаланд шуда ин шеърашро санаи 1 марти соли 2018 иншо намудааст ва баробари дар саҳифаи одноклассники худ ҷой додан аз ҷониби бисёре аз устодонаш баҳои хубро сазовор шуд. ҳангоми хондани ин шеър кас огоҳ аз он мешавад, ки шоири ҷавон меҳру муҳаббаташро нисбати ватани худ изҳор намудааст. барои мисол чанд байте аз ин шеър мехонам. ин ду сарвар бин ки бо фарзонагӣ айб дониста ба худ бегонагӣ мушкили байни ду миллатро ба ҳам бартараф карданд бо мардонагӣ. роҳ аз занҷиру банд озод шуд, рӯҳи ҷомиву навоӣ шод шуд. дар шеър аз сулҳу дӯстӣ, хурсандиву хушҳолии мардум ва кушода шудани роҳҳои сарҳадӣ миёни кишварҳои Тоҷикистону Ӯзбекистон дарҷ гардидааст. дар банди чорум шоир аз муносибатҳои солҳои қаблии тоҷикону ӯзбекон ёдовар шуда ин давраро ҳамчун замони ғамгиниву ҷудоӣ аз ҳамдигар номидааст ва ин муносибатҳо бо дастгирии сарварони ин кишварҳо барқарор карда шуданд. дар мисраъҳои минбаъда аз рафту омади халқҳои боҳамдӯст сухан карда онҳоро ба дидори ҳамдигар даъват менамояд. байтҳои охир дуогӯи он ҳастанд, ки ин дӯстиву рафоқат то абад боқӣ бимонад. шоир мегӯяд: ҳифз кун ду миллати озодаро, бар русуми ҳамдигар дилдодаро. бозмон ё раб ба лутфат доимо, ин дару дарвозаи бикушодаро. роҳ аз занҷиру банд озод шуд, рӯҳи ҷомиву навоӣ шод шуд.